мақомоти Фаронса дар як маросими ботантана 445 ёдгории таърихиро ки аз вилояти Балуҷистони Покистон рабуда шудааст ба соҳибони аслиашон баргардониданд. این واقعاً یک لحظه خاص برای پاکستان است. این لحظه تاریخی و احساساتی برای ماست. ما حس می‌کنیم که یک پاره میراثمان به وطن برمیگردد. Part of Pakistan's heritage is coming back to its homeland. соли 2006 ходимони гумрук дар фурудгоҳи Париж чанд контейнери ёдгориҳои таърихиро ки ба яке аз галерея ё намоишгоҳҳо фиристода шуда буд мусодира карданд. номи ин намоишгоҳ ошкор нашуд, вале гуфта мешавад ки ин муассиса ба пардохти ҷаримаи ҳангуфте маҷбур шуд. сипас ҳафриётшиносон ташхис намуданд ки нигораҳои асри биринҷӣ аз вилояти Балуҷистони Покистон ба Фаронса фиристода шуданд. нигораҳое ки ба Покистон баргардонида шуданд ба ёдгориҳои таърихие шабоҳат доранд ки дар асри сеи пеш аз милод истеҳсол шуданд ва онҳоро аз қабристони вилояти Балуҷистони Покистон ба яғмо бурданд. Балуҷистон бахше аз тамаддуни канори руди Ҳинд будааст ки аз асри биринҷӣ яъне тахминан 3 то 5 ҳазор сол пеш вуҷуд дошт. қабристонҳои он давра ҳадафи қочоқчиёни ёдгориҳои таърихӣ шудааст. бузургтарин мушкил барои мероси ин минтақа аст. ин амалро на танҳо қочоқчиён балки бозор низ ташвиқ мекунад. дар Балуҷистон ин нави дуздӣ зиёд ба чашм мехӯрад. мутаассифона тамоми иттилои антропологиву биологӣ дар бораи мардуми инҷо ва тарзи дафни мардум имрӯз беному нишон шудааст. солҳои ахир Фаронса ёдгориҳои таърихиву фарҳангиро ба чандин кишвар аз ҷумла Миср, Перу ва Бенин баргардонид. ёдгориҳои таърихие ки ба Покистон баргардонида шуданд ба зудӣ дар намоишгоҳҳои ин кишвар зуҳур хоҳанд кард. мо бо танзими интиқоли ёдгориҳо ба Покистон машғул буда ҳатман онҳоро дар беҳтарин музейҳои покистонӣ намоиш медиҳем. тахмин меравад ки дар бозори сиёҳ арзиши ин нигораҳо ба $157 000 баробар аст, вале эҳтимол барои худи Покистон ин ҳама мавод бебаҳо будааст.